ана ҳамон вақт ман фаҳмидам ки худо ба бовар кардан чи аст. худо ба бовар кардан ин ҳамонест ки ақли ту намегирад не ки ту бовар кунӣ. ҳаёти инсон аз чӣ вобаста аст? Аз қароре ки инсон мекунад. Кадом решение ки шумо қабул мекунед, ҳаёттон ҳамон хел мешад. чиба ки парвардигор ҳамин вибара худи одам ба додагӣ. ман ҳамон вақт уйла карда штак сар ба ҳар хел фикр омадааст. аз фикр омад ки худат фикр кун, ягон кас кори сиё сарватманд шудааст ё ҳаёташа дига кардааст? ҳамин қадар мекувам, ягон мисол намеёбам аз шиносои ман, гирду дини ман.